салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Ин ҳамин магазина дар шаби сёмка карда будам. Ҳамин магазин мо харид мекунем. Супермаркети Колони продуктовиш. Ҳамин смол навистаги. Ҳаминҷа ҳама чихай ҳаста. Гипермаркети асосан супермаркетча гуфтум. Мо боба як кори муҳим дорем. Тарафҳои банк рафтестем. Банкҳои астанара кофтуков кунем кам банки дар корida ай карта пул симар мекунем. Тира моҳ шуда ҳама барго зард, ҳаво имрӯз гармаки хушрӯ. Хай куртка дорем, ҳама бе куртка намешаи, хай ба ҳар ҳол гармаки хушрӯ. Чанд рӯз буд хе хунукак сар мехези замино яхай. Ҳавои ҷо уже шаво минусавояй. Хуно гармакаю. Хай замино ҳам майне алафорам зард шудай чиста тирамо. Инай глакош аҷоибак тамошобинон. Тагиш qoq шудай зард шудай ба фикрам савз будаги. Баргош qoq шудай зард шудай неки глакош амха шукуфтаги истодай. Чихе хушрӯай. Ира бине. Бо да пеш анами арчоҳо. Арчоҳои сабзи хушрӯ. Сафеди хушрӯ ами дурира мебини ҳавасат бекна. Ам хали ҷои гул бошамада мефора маҳкулай. Тарафда набине гулои сирх бо ҳам хали аҷоиб. Сижда сафед, сижда сирх. Ҳамин тарафошда зард. Аю дар Тоҷикистон буд. Ай тарафош. Ам пеши масҷид. Масҷиди Калонай. болоша бинед чихе тиллои хушрӯ. Инанҷа омадем. Камтар гуфтум хай шуморам тамошо кунем зебогии хушрӯгии ҷара. Пеши масҷида беҳад хушрӯ кард, яъни фонтанша ҳама дар омада тамошо дорам ба фикрам дарунша. дӯстони азиз, як чанд сухан гуфтанем ки барои ғамхориҳои ҳамаи подписчикони азизам ки нависта буданд ки шумо зиқ нашуден. И чанд одам буд и савола додагия. ҳатто ами чанд рӯзи буд ки ма навор сёмка намекардам, умуман намехостам. ҳама хел ранге ки дилхунук ай чӣ сабаб боша, ай сабаби ки ами зиқӣ боша. ами дили одам сиёҳ боря, намехоҳӣ ки ягон навор кунӣ, дасту ягон кор да пеш намерава. Мекунем ҳарчи ягон чи ҳастай салату ягон авқот рӯзона ҳар як чи мекунӣ ки дами зани тоҷик дар кухни ҳастай. Ягон чи тайёр мекуна, уборка мекуна. Лекин ман ҳамихе як намудим шудам ки нахостам ами навор сёмка кунам. ҳамаш аз сабаби ҳами зиқӣ буд. шумо гуфтен зиқ нашуден. Зиқ мешавам дар ами ҳафтае ки ними нав бо гӯё ки қариб як моҳ шудестай. Беҳад зиқ шудам. Фақат фикри хаёлам дар ҳами хона буд. Очамда ки худуштоқа чо кард. Хай чӣ хелай духтар чӣ қабо фикр мекарда нисбати бачат. хиёл мекунам духтар беҳад фикри модарам мекуна. барое ки тоқаян ма чанд қайкиям боша ҳар рӯз фикри ҳаваёра мекунам. барои ҳамун тамошобинони азиз раҳмати калон ки беҳад ғамхорӣ мекунем барои мо, барои даъватотон дами давлати бегона Қазоқистон бениҳоят бисёр мара даъват кардагиянд.
афсус ки шумо дар алматоен, раҳи шумо дуртара нисбат ба мо. иншоалло дар насиб мо боша вомехӯрем ҳамроҳи шумо дар як дастархон мешинем иншаалло. инам хе дӯстони азиз, мехоҳам бисёр қати шумо суҳбат кунам. иншоалло влогҳои оянда да ҳам суҳбат мешавем. дӯстони азиз, мо омадем хона, камтар ами раҳу рӯнавортон кардам ва суҳбат кардам қати шумо. иҷода тайёр мекунам. як рецепт гирифтам аз ютуб, аз як канали русай ки 1 миллион, зиёда аз 1 миллион подписчик дора. ҳамхе панкейк ма ба як рецепт дар канали худам тайёр кардагим. ҳамхе панкейк гуфтам як ба рецепти ку ютуб тайёр кунам. ма дигар рецепт тоқатӣ мекардам. пеш вақт уқа ютуб намедуромадем, хай медуромадам камтар аз интернет Тоҷикистон систара. ай уқа вайбер инхи группҳои кулинария доштем, ай ҳами ҷоҳо рецепто мегирифтам. баъд ҳами рецепта хостам ки бе як бор панкейка ай ҳами ютуб тайёр кунам, барое ки ай ютуб ҳам мекунам. гоҳ вақте ай пастайн ай ютуб намекунам ай рецептора тайёр, барое ки ман худам ҳами дар папка файли вайберам 1000 2000 ҳама рецепто дорам. барои ҳамон ма хостам як бор ами интернет кучхе мешава панкейка тайёр кардам, ба сливични масла гуфтагӣ буд. хема маргарин қатӣ кардам, ҳардуш хиёлам яхелай, барое ки алейн ами масла қатӣ мекардам бисёр вақт ма. баъд гуфтам хай хулосаи гап дар холодильники ма ҳама ами чизо будай. шир хай ним стакан зиёдтар 150 миллиграмм бори шир буд. хай дар стакан чай накардам, хай бо чашм дида андохтам. ки гуфтам хай чӣ хеле шуд, ин рецепти ҳаққонӣ мешава. ма паноҳ намекунам ки ҳаваи хушрӯ мебӯяд, безеб мебӯяд. и хали ҳолатҳо дар ҳамаи одамо шудагиай. ма реальни жизна гуфтам мепартом ку чӣ хел ҳамин чизи ма чӣ хеле мебӯя, ма сёмкаш мекунам. баъд анҷа гирифтам ба рецепти ҳами дидагӣ кардам. на он қадар ба дили ма омадаги рецепт. гуфтам хай ба ҳар ҳол чӣ хеле ҳам бошад дар канал мепартам, то ки бубинем ки ҳамаи рецептҳои ютуб ами кулинариёе ки ина мисол аз дигар давлатҳо мекунанд. мо лично ма чизе ки ҳаст ҳамон рецептора мекунам мепартам. ё ягон блогери тоҷики худмон боша, хиёл мекунам ки ҳамин рецептора тоҷ ба тоҷ мепартоянд. ҳастай дар ҳамин канали блогерое ки дигар давлатҳо пешрафтагиай, хиёл мекунам значит вай мекардианда. аммо секретоша намегуфтиянд, пропорсияоша аммо чини медохтагиошона менавистану ҳаваи туғрӣ набудай. ман ба гуфти ҳаваё кардам, яки ба дили ман наомадак. меша гӯё ки маззаш ба маззае ё, лекин видош хушрӯ намеомадай. хай тамошо кунед дӯстони азиз. инамаха шира охир меандохт, марам ҳамаха кардам, баъд орда андохт, бо кам кам орду шира якҷо хали иқа орд иқа шир ҳамаха меандохтай. марам гуфтам як бор ранги ҳамё кунам ку чӣ хеле биёям. хостам ба шумо нишон диҳам рецептҳои ютуб ку мешава ё не. мисол ами ҳастае ки рецепт тоҷ ва тоҷайда чӣ хеле ки ҳами дар рецепти ҳамихе тайёр мекунанд, ҳамихе монтаж карда мепартоянд. будае ки ҳамин рецепт чун маҳсулотиш як хелеш каму зиёда вайша нишон намедодиям, пишти экран мемонад. хай гуфтам ман як бор ранги ҳамё кунам. орча бинем тамошобинони азиз чӣ хел ҳамин теста систар омадагиай. ман ҳайрон шудам, барое ки тестои ман ихи систи бад намеомад, камтар сахттар меомад. ман гуфтам майли ку як бор рецепти иё қати чӣ хел мешудам ша панкейк бояд хали баланди хушрӯ биёяд. хай шакаршам ҳамиш масла мерафтай, шир мерафтай, шакар мерафтай. разрыхлитель дошта бошед, разрыхлитель меандозед, надошта бошед сода уксус гасид мекунед. орд тамом ҳамақа чиз меравад. бисёр маҳсулот намеравад. 2 дона тухм. инам инҷа ма гирифтам ба қошуқ ҳамаша. баъд инами формочкаҳои мара бинед тамошобинони азиз, ёра ма коғазиёра ай душанбе овардам, дар сумка пачақ шидиянд. ҳай иқа ростшон кардам. дар таги ё бояд ягон хел чизи оҳанӣ бояд боша. мисол ҳастай резиниви, лекин оҳанӣ боша. ман надоштам, ҳамихе хича тоқа коғазам мондам. бинед на он қадар хушрӯ омадак, барое ки ҳам тагишда ягон чи бояд мемондам, ҳам ҳамин тестае ки ман ҳамин ҳозир кардагим ба маззае, маззаш беҳад ба маззаи ширин, на ки ҳамин ранги кексое ки
пешвақтам буд мазаш ба мазаҳай анам хали кексом бори омадагия ё неки муха падём намедодай я ҳисоби ордушкамай падём намедодагӣ барое ки ма хушрӯ бисёр орд меандохтум иҷа камтарак ужинда ҳамаи чира жарид кардам амихе ба соки помидор дам мепартом ужинда авқоти осонак бениҳоят бамазза мешавад. дӯстони азиз ба ҳамин навора ба охир мерасонам. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.